Стоматита медонада ҳама даҳанба ярача мебурад, бисёр чизи маразайда ҳам расида дарк кардан мегирад, ҳамон барои чиз мебурад. Яхело мегӯд иммунитет паст бошадан мебурад мегӯд, яхело мегӯд айхонакӣ мебурад мегӯд, яхело мегӯд ман худам медонам ки даста ношта ягон чӣ хӯрам пайдо мешавад. Организм ҳама ҳар хел. Чикор кунем хона ба худамои худам ҳамуна табобат кунем. Биринча аст ку ман видеои ӯзбекӣ мондаги ҳастам, тоҷикиша перевод кардем. Биринча майда мекунед, ранги мана ин хеле биринча майда рисай ку ранги намак майда карда мемонед салафан ба. Я рӯз ба 3 бор партоед, ранги носан онтон кунед, боло ба бурад, боло ба монед. Я рӯз ба 3 бор монда гарди, ҳам обаша кашида мегирад биринча, ҳам худаша 2 рӯз ба нес мекунад. Як рӯз ба обаша кашида мегирад, дуюм рӯз дардаша гум мекунад. Я хело ачиқтош аст ку санги талхми, санги тезми ҳами хеле ранги намаки гов бори мешад. Ана вай чиза майда карда ваям партоед, ваям як рӯз ба нес мекунад гуфтост. Ман бисёр биринч қати нес мекунам, бачачоби ҳам фоидаш калон. Бачачоба зарараш нест, одамои калон яра урояд ҳам санги талх мекуд, сафед меша, бозоро пурсед меёбед. Ай Тоҷикистон Ғуломҷон 93 бисёр видеои фоиданок мемонам. Одамо ба фоидам расад, ман хурсанд ҳастам. Аммо гуфти ман қати ягон шифо ёфтед, модар багӯяд як худотон барои ман якта дуо кунед, корои ман пеш мера, худо хоҳад. Вилояти Суғ, ноҳияти Зафарабод адреси ман. Ман блогер ҳастам. Ман табиб, доктор, врач нестам. Ман китобои Ибн Сино мехонам. Чизои табобата шумо ба ҳамун бепул тавсия метиҳам. Шумо пул расход накунед мегӯм да. Мисол Тоҷикистон ҳама вақт ба пеш бародаро. Якта лайк, як подписка зер кун.